акмал, вақте ки номаро мехонӣ, дон ки ман дар барат нестам. илтимос маро бубахш ки туро маҷбур сохтам то ки аз оилат ҷудо шавӣ. ёд дорӣ ман гуфтам ки дигар сабр намекунам. туро зиёд маҷбур сохтам ки аз оилат ҷудо шавӣ, чунки гумон доштам ки маро бештар дӯст медорӣ. тоқат накардам. хонаи туро кофта ёфтам. дунболи аҳли оилат хеле назорат кардам ва фаҳмидам ки ман ҷои ягонтаи онҳоро гирифта наметавонам. ҳамсар ва духтарони туро дида фаҳмидам ки хато мекунам. баъд ба хулосае омадам ки ман аз ту даст кашам. шаш моҳе ки ман бо ту будам. ин рӯзҳои беҳтарини ҳаёти ман буд. ман хушбахттарини рӯи замин будам. лекин намехоҳам ки ба хотири хушбахтии худам дигаронро қурбон кунам. ман медонам ки ҳеҷ гоҳ туро фаромӯш намекунам, аммо фикр мекунам ки ҷудо буданамон беҳтар аст ва дуруст аст. хайр худо нигаҳбонат бошад. беназири ту. ман ту бахшиш мепурсам. барои чӣ? барое ки ҳама инро аз ту пинҳон доштам. ҳеҷ гап не. муҳим он аст ки шумо ба назди ма баргаштем. дигараш муҳим нест. раҳмат ки маро фаҳмидӣ.